салом дӯстони азиз, хуш омадем ба канали LifeTJ. дар имрӯза барнома ҳалокати се кас бар асари садамаи нақлиётӣ дар роҳи Душанбе Хуҷанд. шумораи гирифторони коронавирус дар Тоҷикистон ба 11054 кас расид. данғара заҳролчави 11 кас аз сабзавоти консервашуда ва фавти як нафар аз онҳо. ҳатман дар видео лайк монда фикратонро дар комментария нависед. мо видеороликро сар мекунем. рафтем. ҳалокати се кас бар асари садамаи нақлиёт дар роҳи Душанбе Хуҷанд. дар километри 153 қитъаи роҳи Душанбе Хуҷанд ҳангоми ҳаракат аз самти Хуҷанд ба шаҳри Душанбе автомашинаи тамғаи Mercedes Benz зери идораи сокини 53-солаи пойтахт ба ҷаръии қариб 900 метра сарозер рафт. маркази матбуоти кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурӣ сабаби пешакии садамаро суръати хеле баланди автомашинаи умвон мекунад, ки дар натиҷа ронанда аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромадааст. гуфта мешавад, дар автомашина 3 нафар қарор дошт. наҷотдиҳандагони кумита бо як душворӣ онҳоро аз автомашинаи паджақшуда берун оварданд. мутаассифона бар асари ин садамаи нақлиёт ронандаи 53-сола ва мусофирзани 31-солаи он сокини ноҳияи Варзоб ҳалок шуда, мусофири дигар сокини 23-солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷароҳатҳои вазнин ба беморхонаи ноҳияи Айнӣ оварда мешавад ва дар он ҷо ба ҳалокат расид. хабар медиҳад кумитаи манбаъ Азия Плюс. ин буд хабари имрӯза. мегузарем ба хабари навбатӣ. шумораи гирифторони коронавирус дар Тоҷикистон ба 11054 расид. ба иттилои вазорати тандурустӣ, аз ин шумора 10283 нафар шифо ёфтанд. тибқи иттилои расмӣ токунун дар Тоҷикистон аз коронавируси COVID-19 82 нафар фавтидааст. ниҳодҳои масъули Тоҷикистон хабар медиҳад, ки дар чанд рӯзи ахир мавридҳои фавт аз коронавирус дар Тоҷикистон сабти ном нашудааст. вазорат ҳамчунин мегӯяд, ки ҳамзамон дар як шабонарӯзи ахир 50 нафар пас аз табобат ба хонаҳояшон рухсат дода шуда, дар маҷмӯъ шумораи шифоёфтагон аз ин беморӣ дар Тоҷикистон ба 10283 93% баробар гардид. ин буд хабари имрӯза. мегузарем ба хабари навбатӣ. салом алейкум дӯстони азиз, бахшиш камтара реклама барои пешрафти канал. ман имрӯз мехоҳам барои шумо конкурси як бародарма тавсия кунам, ки дар конкурсиш 153 призай. главни призош бародаро 3 мошин. якум мошин Land Rover соли 2013, дуюм мошин BMW X6 2012, сеюм мошин Hyundai Solaris 2016. бародаро 150 конверти дигай, 2 конверти 50000 рубла, 10 конверти 20000 рубла, 8 конверти 15000 рубла ва 20 конверти 10000 рубла бародаро, 10 конверти 7000 рубла, 100 конверти 5000 рубла бародаро, общи 1300 билетай бародаро. нархи як дона билет 3000 рублай. конкурс дар канали Илҳом ТВ мегзара. битавонед иштирок кунед, билетоша харидорӣ кунед. барои харидори билето бародаро инҷа рақамҳои WhatsApp Сбербанк меброя. ҳамин номерода бародаро Сбербанк онлайн привязанай. сума дар мепартоен чекша дар ин WhatsApp равон мекунем. билет чимода мерава. конкурси боварияй. битавонед иштирок кунед. ман силкаи каналашам дар зери видео мемонам. хай битавонед ҳаракат кунед. билето кам мондай. обод бошед. данғара заҳролучави 11 кас аз сабзавоти консервашуда ва фавти як нафар аз онҳо. дар ноҳияи данғара пас аз истеъмоли бодиринг ва помидор дар хона консервашуда 11 нафар узви ду оила аз деҳаи меҳргони ҷамоати Шарипов заҳролуд гаштанд. бинобар иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурӣ 9 нафари онҳо фавран ба беморхонаи ноҳияи данғара бистарӣ карда шуда, як нафари онҳо, ки 23 сол дошт, фавтида. ҳолати 3 нафари дигар аз заҳролшудагон, ки аз 15 то 47 сол доранд, вазнини арзёбӣ мешаванд. қайд мешавад дар маълумоти кумита. гуфта мешавад вазъи саломатии 5 нафари дигар хубтар арзёбӣ шуда, ҳоло ҳамаи онҳо дар бистари беморианд ва муолиҷа мешаванд. дар ин робита кумита аз сокинони кишвар дархост кардааст, ки вақти омода намудани консервияҳо сабзавоту мевагӣ талош кунанд, ки кулли қоидаҳои бехатарӣ риоя шавад. ин буд хабари имрӯза. ҳатман дар канал обуна шуда лайк монед ва видеоро поделиса кунед. зинда бошед.